Салом, духтаро соза назан саломати хубай ҳози маш мода як нуқтаи савдора тавсия метим оптовии намхе халатои фасон бори Бишкек ва Туркия марҳамат беҳад нархошон арзонай ҳам оптовӣ доранд ҳам дона. тамошобинони азиз, бозори Корбонаиҷа тарафи Тилобозор байни 12-13 дарвоза мешавад якм қатор. Инем халатои фасона диден, ино бори ваян Тошкентан нархошон 180 сомон брукошон кати. Мана бинен хушругиша чанд тарасветка ҳастай, размеро ҳамаш ҳастай. Ира бинен чихе фасонаи стилои вай кати духтаган турецки кати. Бадани хели ғавсакош омадагай. Ира бинен духтаро. Ино чанд план? Инаам 180 сомон, а ино чи? Тугмадора. Ана иноам 180 сомон бо арзон меша. Касе опт мегира, ино ҳамаш арзон мешаванд тамошобино. Ёям брук доранд? Ё то 60 размер дора, то 62 размер дора бе почаян. Марамад ина халати тугмадор размерои калон мепурсен. Инами нуқтаи савдода ҳастай. Марамад нархи хуби хуб кати. Баъд инчунин ина хеле халатои туркия ҳаста. Ино бе почаян. Нархошон 280 сомон. Оптовиш арзон мешава бо почашам ҷудогуна ҳаста. Метавонанд ки харидорӣ кунанд, комплект кунанд. Ҳамаи цветош ҳаст, ҳамаи моделош ҳаст. Нависен бо суратошам мепартанд, интихоб кунанд, дарав доставкатон мекунанд. Ё ки биёен бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 12-13 дарвоза якм қатор. Айна ино почадороя, на? Ина сиёра бинен, чихе хушрӯчаян. Почаошон кати чанд сомон? 180 сомон. Оптовиш бо арзон мешава. Ана вай каптак чанд сомон? Вайоям 180 сомони. Баъд ин хе киртои дарози хушрӯ доранд. Ва ира бинен тамошобино 130 сомон киртои фасони хушрӯ ҳаста иҷада. Баъд ин хе кирта поча доранд, ҳамино буданд? Халату поча доранд. Ира бинен 110 сомоне. И хели нарх ягон ҷуда нест. Ина тамошобино барои савдо мегирен, барои хутон мегирен, ҳатман ҳамин нуқтаи савдо биёен ё ки нависен, дарав доставкатон кунанд. Ина иш ба фасонак. И модело зимо дада, ина турдуракои анку духтаро 150 сомон. Най ҳама цветоша доре, на? Расветка доранд. аз ҳисобе ки ҷо майдатарай, мисол ҳамаш нестай дар иҷа. Шумо метавонед нависед, суратошам мепартоянд. Ана вай двойка чӣ чанда? Инами двойкаи хушрӯ диден духтаро 250 сомонай бо арзон мешава. Ана ё чанд сомон? 150 сомон. ҳам дарозан, ҳам поча доранд, ҳам материалшон хеле ғавсакай. Бамбукан ба фикрама. Аҷоиб хушрӯ. Холас интихоба бинен чихе бисёрай. Кирта, двойка, халат, чизе ки мегирен бо нархои арзон дар ҳамин нуқтаи савдо пешниҳод шудестай. Ина якм халат чанд сомон? Ина хе подростковишам буда 150 сомон диден 7-8 мешава. Ана бо 110 сомона. Иш 120 сомон. Ина инош чи? И 70 сомон, иш 100 сомон. Ина тиграк чанде? И тигра бинен чихе хушрӯ. Размерои халат аями чанд сола сар мешава дорен? 1 сола. 1 сола сар карда дар иҷаш мо халат меёбем. Ҳамин 1 сола чанд сомон? 1 сола 50 сомон. 50 сомон. Марамат тамошобино ҳатман омада як маротиба хабар гирен ин нуқтаи савдора борошон маҳқултон мешава. Ҳам арзон, ҳам интихоби зиёд. Ина қахшучая 170 сомон. Мана ина хели кардиганошам буда. Кардигано чанд сомон? 150 сомон. Ина кардиган 150 сомон. Ана двойко чанд сомон? Двойкора 150 сомон. Ям 150 жимпирако чи? 120 сомон. 120 сомон оригиналаш. Айнаи почадорако чи? тамошобино кирта поча 100 сомон. Бамбукан беҳад хушрӯ. Дигар расветкошам ҳаст. Гуфтестам ку тамошобино интихоб зиёда ҷошон ки майдаи ҳамаша расветка кати мондагӣ нестанд. Шумо бинависен. Ина бори гуанҷу 180 сомон. Бофтуш сахтай. ҳам хушрӯи бофтуш ки чӣ намеша? Без размера, на? Размерашон стандартан фасониша бинен духтаро. Марамад ина каседа дар кораи ҳатман бозори Корвон биёен тарафи Тилобозор байни 12-13 дарвоза. Инами якм қатор даян. Так якм қатор да. Диден он авҷа 13 дарвоза аз ин тараф омаден, аз 12 дарвоза мебиён. Хулас омада бо ҳамроҳи худшон ҳам суҳбат шавен. Тамошобинони азиз, як нуқтаи савдора ман шумо
пешниҳод мекунам нигоҳ кунед. Нархҳои халат аз 50 сомон сар мешавад. Нархи халат аз 50 сомон сар мешавад. 1 сола даяи 50 сомон. Хулас ина размеро ҳамаш аст, ҳам подросткови, ҳам размерои майда. ҳозир ма як ду ша нархоша мефаҳмонам. Ина нигоҳ кунед. И чанд сомон барои подросткови ай? 7-8 9 да мешавад. 150 сомон. Ина барангиш чанд сомон? 120 сомон. Ина 120 сомон. Ана савзиш чи? 110 сомон. И 110 сомон. Ина сирха кабинен чӣ хушрӯи чанд сомон? 120 сомон. Ина 100 сомон 120 сомон бинед чӣ фасонакай стилои турки кати омада аҷоиб материалшам хушрӯча. Ино то чанд сола мешавад? И то синфи 5-6 мешавад. То синфи 5 ай синфи 1 то синфи 5-6 намино размер ҳаста 110 сомон беҳтарин нарх. Детскиам дорам аст. Аваё чанд сомон? 80 сомон. Детскиш 80 сомон бо кӯдакои майдада. Ино бо 70 сомон. Ана тиграк хушрӯа. И 70 сомон ай 3 сола то 5 солара меша. Ина тиграк чи? 120 сомон. И 120 сомон начос дор. Тамошобино интихоби халат хеле зиёд ай аз ҳисобе ки ҷошон камай. Сол ҳама расветкошона мондагӣ нестанд. Шумо биёен ай пеш бинен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 12-13 дарвоза якм қатор. Ман айнами нуқтаи савдо беҳтарин нархҳоро барои шумо пешниҳод мекунам. Ана иноша бобинен чӣ хушрӯ ё калонана? Инаи халатои калон почаҳошон кати хушрӯгиша бинен 170 сомон. Анаи кирта почаҳо бо ҳаста ё чанд пул? 100 ирам хушрӯ. И 100 сомон ва 130 сомон. Духтаро нархҳое ки ҳозир мо гуфтестем нархи донара гуфтестем. Обтовиш бо арзон мешавад.